Салом алейкум, бачаҳо. Кадоме ки ҳамин картинкаро дидеистай, ана маъниша намефаҳма ки чӣ навишандагие, переводша намефаҳма. Короче дар инҷа навишандагие ки мардум эҳтиёт кунед ки одамҳои гаштаистанд ки ана як намуди маска дар дастошунай, маска ки дар бинид мекашику. Короче дар дастошунай вай дорукадагия, як намуди химчизки задагия, ҳатти наркотик я ҷӯя кадагия. Короче мепурсад ки кума маскара бор бикаш дар руд, короче мезеба намезеба, тебе идиот не идиот навишандагия ку, мега мезеба ё намезеба мисол. Вақте ки дар бинид мекашиш, короче дорукадагия заражёнӣ мекуни одама, фаҳмидӣ? Барои ҳамин кадомет ки намефаҳми одамои ношиносе ки меянд 2 касан 3 касан ё 1 касан ки бошад, ҳамин любой одами ношинос ки маска дод, ман мира дар руд бикаш, кутуда мезеба ё намезеба, мисол нав хардагишон меган, ё хеле ягон фанду фиреб мекунад. Барои ҳамин эҳтиёт кунед бачаҳо, ягон тут ягон хел маска дар руд накаш, короче ягон тут ягон намуди маска надоз ҷура, ҳатиёт кунед саломатитон. Бугӯ худам маска дорам дар кисам ҷура. Барои ҳамин эҳтиёт шавем бачаҳо. гап нест бародар, раҳмат барои насиҳатот. Хай бачако ама фаҳмиди бисёртар дар ҳамин ғарибӣ рафтеса, ҳамин коро, короче тарафҳои Москва дар имена ҳамин коро шудеса. Хулоса эҳтиёт кунед, худованд дар ки ҷое бошед набошед, паноҳи Аллоҳ да бошед.